Ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмат апои азиз, хоҳарони азиз, ки бо мо ҳастен то охири видеора дастгирӣ мекунен. Аллакай хеле ки дӯстони азизи видеои мо набаромадесай, имрӯз хостум чанд рӯза видеора якҷо карда ба шумо нишон медам дӯстони азиз. Аллакай чӣ хеле ки медонед, видеои ман фақат барои занҳоай, бонувои тоҷикай дӯстони азиз. Ана дар инҷа бошад аз ма пюре тайёр кесам, дар инҷа авқот кесам, тифтел, хел котлет барои пюрера кардем дӯстони азиз. Ма имрӯз холаи ҳамакора шидагиям, ҳама чиза як қапидагиям, иша кесам, иша кесам. Имрӯз худам тоқаем дар хона, келинмон нест, паспорни стол рафтагӣ, тоқа хамир хелдагӣ рафтагӣ буд. Ози бошад нонҳоро мепазам. Золаи нон, пирожки ба гӯшту ба картошка кардам. Инам хел дӯстони азиз. Ози аллакай ма тифтел матиша тайёр кардам, биринҷу фарш, камтарак намак, камтарак мурчарара мекунем, як дона тухм кулут кулут карда дар авқотмон медозем дӯстони азиз. Барои ман дар як дастам камера, ба як дастам камтарак шамхелак як шон медам, тамом. Хеле махел. Ҳамаи палто дар додагӣ, духовка дар додагӣ. Хел хай дӯстони азиз, аллакай ма тифтелҳоро ҳамаша дохтам. Ози қай дига меҷӯша пас мекунам палтара. Дар инҷа боша котлето тайёр шидай. Кӯдако мактаб дан, ози меоянд. Ана махел хай дӯстони азизи ма ки бошен. То охири видеора апои азиз бо мо бошен. Аллакай оҷа чӣ хеле ки диден, пасуда беҳад бад бисёр ҷамъ мешава. Ишушу иҷа аллакай кӯдако омаданд. Кӯдако давардоштам хӯрдан дӯстони азиз. Инам хеле нонорам пухтесам. Чортаи нон кардем дӯстони азиз. Ду рӯз пас, як рӯз пас нонпазӣ дорем. Хеле хеле апои меҳрубон. Ки то охири видеора ҳатман бо мо бошен. Инҷа пирожкаи мо тайёр шид. Дар инҷа бошад дӯстони азиз, Зафари Аюбии байт уфта туёна хондесай. Дар инҷа бачаҳои ма ба дили худ рақс доранд, рақса кардан наметавонанд. Дар инҷа бошад дӯстони азиз, ман камтар гап мезанам, барое ки музыка авторский дора. Барои ман музыкаро натонистам бонда. Ин рақсҳои ёро бинен. Рақс кунем, мегум ёд бигирем, наметавонам. Ана дӯстони азиз, имрӯз бошад бо рӯзи дигар аст. Аллакай мо иҷа кӯдакҳо диқ буданд, тамошошон бурдесем. Чӣ хеле ки аллакай дидесен, муаллимаи Фирдавсу Давлатчик ва Максум. Ина ҳар сеш дар ҳами як ҷои тангӣ даромадагӣ шидагианд. Пас холӣ ҳеҷ кас пас намеравад. Хостам камтарак видеошон кунам. Паса бинен чӣ хеле аллакай дидесен, пас холия намераванд. Хеле хеле дӯстони азиз, бо мо бошен. Камтарак ҳайравани сеусо видео кардагием, тамошо кунен. Хай мумкин хай интересниам набоша, хай бо мо бошен. Мо кӯдакҳои ман фақат ҳами KFC чи ҳамира дӯст медоранд. Ман ёро мегӯм чӣ барам, ё рост ҳамонҷа мераванд. Ами хона нобуромада мошин мешинанд. Инам хеле дӯстони азиз, ами хона буромадӣ кушад хачо гуфта девонат мекунанд. То аввали ёро набарӣ уҷа нахӯранд, тинҷ наместанд дӯстони азиз. Ина иҷа закасошона чӣ кесанд ки чӣ мехоҳанд. Дӯстони азиз, иҷа бошад аллакай бегаштеги кӯдако бо гушна шуданд. Дар ями стали қариби худмон хостем дуроем кӯдако бихӯранд. Баъд ро ба сӯи хона чизе ки харидем, ина Фирдавсҷони мо ишон метава шумо. Яде се кирташ гирифтам. Хеле яде кирта гирифтаям ра мама да мошин мамама видео ки мара ишон мете. Гуфтам майли ту ишон мете, ман тура видео мекунам. Ам хел бировардесаяка. Ай магазини 55 сма. Фикс прайс. Яде чиз дар кор будам хел гирифтам. Хел куртое ки гирифтам, дӯстони азиз, ай магазини тоҷико ай 499, 399, 299 ама хел нархошон. Анами кирташ 499, хел 500 рубл. Иш 399 рубл, 400 рубл хел ҳисобаш кунем. Ишам ама хел иш 299 рубл. Не, ам 299 рубл. Хем 300 рубл. Не, иш ба фикрам 599 рубл, дӯстони азиз. Инам хел попшои зимистона гирифтамшон ба ардаша. Бахшиш, агар овозам уже камтар чишид. Инам хел хай, дӯстони азиз, то охири видеоро касоне ки бо мо буданд, ҳазор раҳмати калон. Лайкро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Дастгириро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, ҳол бисёре мумкин канали мара гум кунанд. Номи канал мама бонуи ама тарафа теҷе бондам. Як рӯзи мо дар ғарибӣ буд, аммо суратчама лишкаги, ҳамаша лишкадагим. Мумкин бисёр подписчикои моли гум кунанд канали мара. Хелам хела пои меҳрубон. Камтар дӯстони азиз, чӣ хеле аллакай дидем, бо иш рӯзи дигарай мо дач омадагем. Ам хел гулое ки аллакай қоқ шидан, дига ё дар корам нестанд. Ё рӯзи мо ҳамаро меканем, тоза када иҷаро борка мекунем. Баъд насиб боша. Аллакай ман, дӯстони азиз, ҷа алафора кандам, тоза кам, борка кам, руфтам. Дига фуромӯш кам ки видео кунам. Дар иҷа бошад нонпазира камтарак ба шумо боишон метам. Нони чапотӣ очагӣ. Анам хел холаи мо нон пухтесай. Нигоҳ кунед, ало нони чапотӣ беҳад бамазза, дӯстони азиз. Хел дар иҷа бошад оши, намедонам мошмон чӣ мея, аввалаш мея, ахираш намея, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, иҷа бошад мо дар поляем. Дар иҷа сабзӣ, свекла, пиёз, капуст, картошка, ҳама чиз мекоранд. Ана имрӯз ки бошад мо чинданӣ омадагием. Инҷа сумқатӣ мечинанд одамо. Хай мо ба сумаки чинданӣ омагӣ нестем, мо барои худмо омадаем, бигирем се-чор қопча мегирем, мерем. Агар бонанд мо. Имсол ҳавои беҳад хушрӯ кард, ҳама чизи поляра чун хушрӯ чиндан бурдан. Баъд одамо мераванд қафои ҳамчи трактор бо мечинанд. Имсол хеле не, дӯстони азиз, барое ки одамо хушрӯ чинданд.